салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, имрӯз бародари қадрдони мо, дӯсти азизи мо, ки солҳои зиёд аст ки мо нону намахӯр ҳастем. Аз соли 2001 мо то ба ҳол дӯст ҳастем, бародар ҳастем, нону намахӯр ҳастем. Чӣ қадар дар харсандии мардумо будем, мақсад ин қадар солҳо якҷоя будем. афсӯс ки мо рафта натонистем дар харсандии бародармо Садриддини Наҷбиддин харсандӣ дора, яъне фарзанди худша ба хонаи бахт гасел карда истодааст. мо ҳам хурсанд шудем, аҳли санъаткоро хурсанд шудам, аҳли ҳунармандо хурсанд шудем ки имрӯз ситораи эстрадаи тоҷик Садриддини Наҷбиддин имрӯз рӯзи хурсандӣ дора. мо рафта натонистем, хостем ки бо воситаи интернет акай азизам, акай Садриддинам хурсандитан муборакбод будам. муборакат боша ин хурсандӣ. дуо мекунем ки дар оянда дар тӯи набераҳот анхел ҳама санъаткорое ки рафтанд мо ҳам барем анхел сарҷам бошему хушиву хурсандӣ кунем. албатта ки ай дунё ҳамияй хурсандиш мемона. ҳама вақт дар лабонат ханда пайдо боша. бародари азизам Садриддинҷон, акай азизам, ту модар акай анхел ака мемонӣ. сарбаланд бошӣ, хурсандит муборак боша акай Садриддин. худо нигоҳбон, сарбаланду хунобод бошӣ. як бор дигар туёт муборак акаҷон. бузург мега ҳар рӯз зи худ бипурс агар мардӣ, ки имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ. ай дасти мо инам кор мея. ин ширкати Муҳиддина ба шумо тавсия метавон. касоне ки граница мехоҳанд бигзаранд, ина ширкати Муҳиддин, ина рақамошон мошинои наву замонавӣ харидиянд, дар хизмати шумоанд. худо ёру мададгортон. ҳар коре ки мекунем барои осонии кори якдигар мекунем. худо нигоҳбони ҳамат. ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо аст.